салому алейкум мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. Рафтем. ин пойафзолҳо истеҳсоли Доғистон буда аз чарми тоза истеҳсол шудаанд. Бисёр дизайни зебо ва барои нафароне ки пойафзол дӯстдор ҳастанд варианти беҳтарин мебошад. Барои шахсоне ки дар шаҳрҳои хунукӣ кор мекунанд, ба шумо ин пойафзолҳои гармро пешниҳод мекунем ки аз маҳсулоти дараҷаи олӣ истеҳсол шудаанд. Барои заказ кардан дар WhatsApp рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар намудиворҳо ссилка дар комментария ҳаст, даромада тамошо кунед. дӯстон, имрӯз барои шумо беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА дорем ки бо шунидани ин хабарҳо шумо низ бисёр шод хоҳед шуд. чуноне ки ҳамаи шумо медонед, 21 октябр дар Абу-Даби турнири UFC 294 барпо мешавад ки дар кадри асосии он варзишгари машҳури рус Ислом Махачев бо Чарлз Оливейра баромад мекунад. дар ин турнир варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов 9 бо варзишгари англис Натаниэл Вуд 19-5 баромад хоҳад кард. ин хабарро дирӯз расман эълон карданд. бояд гуфт ки Муҳаммад Наимов ҳамин сол ба UFC шартнома баст ва дар муҳорибаи аввали худ зидди Джейми Маларки ҷангид ки ӯро дар раунди дуюм шикаст дода ғолибиятро ба даст овард. ҳарифаш Натаниэл Вуд низ дар муҳорибаи охири худ бар зидди варзишгари амрикоӣ Андре Филли ҷангида дар раунди сеюм ӯро шикаст додааст. хулас 21 октябр моро як муҳорибаи бисёр ҷаззоб интизор аст. мо бошем ба Муҳаммад Наимов омодагии ҷиддӣ орзу мекунем. расман аввалин ҷанговари бебохти тоҷик дар UFC Нурулло Алиев 9-0 бар зидди варзишгари полшагӣ Матеуш Ребески 19-1 дар турнири UFC 295 дар шаҳри Нью-Йорк 11 ноябр баромад хоҳад кард. аллакай як моҳ зиёд буд ки Нурулло дар лагерҳои Амрико барои ин муҳорибааш омодагӣ дида истодааст. ҳарифаш Матеуш Ребески бошад, дар ҷанги охиронаш бар зидди варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷавов ҷангида буд ки дар раунди дуюм варзишгари моро шикаст дод. дар ҳақиқат ҳам Матеуш як ҳарифи хатарнок барои варзишгари мо мебошад. ба ҳар ҳол мо ба варзишгари тоҷик Нурулло Алиев муваффақиятро орзу карда Нурулло ба пеш мегӯем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр то видеои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.